Все говорят, что таджики самые лучшие болельщики. Когда ты проиграешь, ты потом чувствуешь, что творится там. Не остается ни родителей, ни сестры. Всех матерят, почему проиграл, почему позорил. Это не все такие. Это те, кто, не знаю, в какой-то болоте живут, без воспитания, без ничего, такие эти говорят. И когда неприятно просто, понимаете, когда матерятся родители, особенно, когда вот трогают мои родители, мне это неприятно. Вот поэтому последний раз был чуть тяжело восстановиться эмоционально. Было тяжело, конечно. Блин, это говорит что-то, тот говорит. Еще знаете, что обидно? По городу отец ходит, гаишник останавливает, ему показывает, как мне драться. Блин, ты гаишник, сделай свою работу. Или другой ходит по магазинам. Вы знаете, что случилось вообще? В тот день было такое, отец был без настроения. Отец это очень мой самый ярый фанат. Он по магазину с мамой ходит, и там две пацаны в Таджикистане. И они матерятся, говорят то, что от Мухаммад, очень плохие слова, проиграл. И рядом просто ходит отец. И они материли мою маму. И мама была там тоже. И отец поймал его, и мама сразу схватила, сказала, что, пожалуйста, не делай. Ты в эмоциях, ты просто держи себя, не делай это. Поэтому, вы знаете, это тяжело так. А так я уже привык к этому. Критики всегда есть, всегда будут. Отец мне сказал это. Просто делай. дуруди бе поён касе намешиносад ин марда ин Муҳаммад Наимов аст, ин чемпиони тоҷикон аст, дар UFC ғолиб шид. Пас аз ҷангаш нами пресс-конференсия дар UFC суолш доданд ки оиди ҳамун тоҷикое ки гудет мекунанд, дод мезананд, тудашда ҳар гап мезананд, оиди ҳамин балерчико мегӯяд ки бале тоҷикоя мегӯянд ки балерчикои ништияканд, не ки агар ки бой битӣ бало мемонӣ. Модарта, падарта, хоҳарта, дударта ҳамаатон инамхе мегиранд, нест нобуд мекунанд, ҳақорат мекунанд, пастбаландӣ мекунанд. Хулоса жалаца кадестай пас мегӯяд ки аҷоиб ҷое ки дар Тоҷикистон ҳамун модар падарша ҳақорат карданд аз сабабе ки кадом бой додай бу милиса қаб бидаем падарша бой кадом гапе задай гуфтанд ки матра ёд метам ки Муҳаммад Наимова ёд битам чихе ҷанг мекуна. Гапиш рост пулисиша куна, ҷанговар ҷанговариша куна, муаллим муаллимиша куна. Куҷо ту кунковӣ мекунӣ? Ҳамин чӣ ба дар байни мо ҳамин ҳастай? Чӣ ба нест намешавам ҳамин падананатӣ? Чӣ ба мо ҳамин раҳи ҳаминро намегирем? Оиди ҳақурат. Охи ха бурид бой дод. Шумо ха тонисте кӯмак кунӣ, натонисти чаро медури ҳақуратш мекунӣ? Мо одами оддием, мо хамали як моро ҳақурат мекунад, лекин ин марде ки Тоҷикистона дар дунё мефаҳмед, дар UFC дар дунё ира миллионҳо одамо тамошо мекунанд, мебуред ҳақуратш мекунед, пас мезанед. Сартона говҷиқидага шумо инсоф дуре одам ҳастед? Шумо киен ҳайвонен? мусалмонитон ҳастай, нестай, мардитон ҳастай? охи ҳамо ҳақуратотуна дарнат зада наметонед, дарнат ҳамо зада наметонед, ягон тат ҳақуратотуна. Барои чӣ ҳақурат мекунед? Барои чӣ модар падарша дар Тоҷикистон мерасе? ма аз таҳди дил намефаҳмам. ҳамақа шармем омад ки баъди ҳамин интервюш, ҳамақа асабие шидам ки баъди ҳамин интервюш, барои ки марам як ҳамхели хулоса модар падарма мерасанд. фаҳмидед, мебахшед. Ман як моҳ шид ки видео кардистам, як 7 моҳ пеш ман умуман намекардам. 7 моҳ пеш ман каме видео мекардам, як 3 моҳ видео карда будам. Дар 2 моҳ 30,000 подписчик дар YouTube ҷамъ шид, дар TikTok доштам, хулоса бас кардам. Барои чӣ? Барои ки модарма дар кӯча меқапанд, хешон, таборон, ҳамсояҳон, дигар тоҷикон, бачаи ту ютубер шидай, бачаи ту блогер шидай. Ман ютубер, блогер нестам, ман одами одием ки як фикри, ақидаи худа пешниҳод баён мекунам. Ту бачаи ту ҳар гап мезана ихе. Хулоса модари ма ха калонсона, модарма сар майнаша хирдагиян ҳамин гапҳои бадишон кардӣ, фаҳмидед? баъд ман ҳамин сабаб бас кардам. Модарам гуфт ки накар дигар, ман бас кардам, лекин боз сар кардам, барои ки намедонам, ин фикри ақидаи ман. Ман гуфтам ки ладно, хейтери всегда будет, гуфтам ки мале мекунам, барои ки ягон гапи баъди намедонам, бар зидди ягон кас ман гап задагӣ нестам, лекин ҳамхели бидай дар Тоҷикон, фаҳмид, дар ҳамин Тоҷикистон бугӯем, ака намедонам, бо ила ислоҳ кардан дар кори, ия давом тику, ҳамақа чанд қайки давом метӣ, ин мисли ҳамин як касалӣ, ҳама бадана нест нобуд мекунад, фаҳмиде? Давом шабине. ин аята овозхони тоҷикистонӣ Пенҷи Анаев, леки миллаташ туркман дар Тоҷикистон
мебурая ҳарчи саҳнада шеър мехона чиз мекуна либосои хушрӯ пӯшидаги тоҷикистоно муаррифӣ мекунад дар ҷаҳон на красавчик ман гап надорум ша лекин комментариёша медурони мехунӣ ку комментариёша мехунӣ ба худо ки асабонӣ мешӣ ҳар як комментарияи бади пастӣ мезанад ки ман намедонам чӣ кор карда ҳамин мард ба дигар тоҷико як бор бидрои саҳифааш комментариё бихонем мумкин ки бародарои хутона фарзандои хутона биёвен ин бародар менависа аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки суханои кабеҳ нанависед чунки блок мешавед мефаҳмед хоҳӣ дар ҳар як видеош ҳамин гапа менависа ҳақорат накунед ягон гапи безеб назада ҳамин мардак лекин тоҷико медонанд мо ту да 1000 сол дар кор нестӣ ихе нестӣ ух нестӣ ой паданалато беинсофо номусулмоно ноодамо охи ҳамин шуморо нарасида шумо чӣ байра мерасен ҳамин одам кори худша кардеста шумо чӣ ба гӯи ҳамира мехӯрен ман намефаҳмам ина якта дигар бародар парвиз америка иам як одами машҳур гӯем мешавад илтимос ҳақорати бесабаб накунед сабаб бошад нависен ҷавоб метиҳем агар ягон камбуди дигар гап заден хулоса ҳамаша ҳал мекунем ира чӣ ба ҳақорат мекунанд ман точно намедонам 100% намедонам ман сарам ку не укладывается меган русо фаҳмидед ҷобаҷо намешавад аз сарам тамоми дунё дарс медодам ҳозирам дарс медам фақат ҳурмату эҳтиром дорам лекин вақте ки тоҷикистонга омада хизмат кардам меҳнат карданам машинник мегӯн мана хизмат мекунам гашта мана ганда мекунам назди ҳукумат ба ҳамақа мардуми бегуна ба хизмат кардам рӯи даст мегардонам мана тоҷикистонга омада хизмат мекунам миллати худам мана хор карданай вақте ки ман дарс метиҳам даже прямой эфир ба тамоми мардуми бегуна саволҳои баақлӣ дода меомӯзад яктанимта ҳамин баъзан тоҷико медароду ҳамон прямой эфир бам ганда менависад аз бахилиҳошона намина тури айбахилишуна нами хеши таборо тоҷико ҳамин намедонам касе ки ҳамин бадбахтона ҳарф мезана суҳбат мекуна айбахилишуна фаҳмиден бародару барои як UFC рафтан барои як Америка рафтан медонед чанд қа азоб мекашанд ин мардум барои ҳамин саҳнада буромадан медонед чанд қа азоб мекашанд ё медонед бародаро як мушак дар рӯтон бизананд ку шумо роҳтона гум мекунед ё сатаи мушак дар рӯшон мезананд мефаҳмед мебуроянд бо ҳамин ҳақорат ту ихе кади ту ихе кади ту худат ҳеҷ чиз кор карда наметунӣ чӣ ба ҳамин кора мекунӣ чӣ ба ҳақорат чӣ мекунӣ чӣ ба пасш мезанӣ ман намедонам ин ҳамин ҳастай байни мода фаҳмиден роҳи ҳамира илтимос бигирен ҳамин дар кӯча ягон каса диден ки ҳақорат кардестай падар гуфтестай оча гуфтестай хоҳар кардестай як бор раве дастша бигире гӯя ки эй одам нагӯи гапа гап катинаша як шапалоқ заненша бародар накунен ҳамин дар ислом ҳамин омадагиай если ты не можешь остановить зло словами делай руками меган фаҳмиден суханро дониста гӯй то ки дӯстро душман нагардонӣ ҳамин бародар дӯсти моа илтимос ҳамира душмани мо накунен ҳамин ман як видео мекунам мая медуроянд ту и хеле у хеле хоб мегӯм медурам саҳифаша мебинам сураҳои нашид алҳамдулилла муслимон мегӯм биё бародар як рӯта нишон те чӣ ба мара ҳақорат кардӣ хай як сабабша гӯ сабабша намедонам просто як приколай ҳамин як просто по кайфу блядь просто по кайфу поэтому хат ту по кайфу боши не ки ман да ты масалан ты як одами беақли ноль ты ничего не стоишь в этой жизни ты ягон қадри қимат надори да ин дунё да ин дунёам надори да у дунёам намешавад дар у дунё спрос будет понимаешь за каждое слово интернет ничего не забывает и Аллах тоже ничего не забывает и азёт набуре бародаро фаҳмиден ҳамаша спрос мешавад дар рӯзи қиёмат фаҳмиден ҳар як ҳақорат ҳар як ҳамин бадбинӣ ҳар як чизкунӣ ҳамаш да ҷавоб метен як бор ҳамин телефонҳои фарзандотонам бигирен уҷа калонсолаам ҳастай кӯрое мекунанд ки бародаро аки мумкин ки асабонӣ шуда бошем гап зада бошем моро бубахшед леки ин ҳақиқат аст ҳақиқат талх аст фаҳмиден ман медонам ки на танҳо ятаи дигар чандаи дигар мушзанои тоҷико ҳастанд ки оям ҳақорату пастабаландӣ ҳастай бас кунен илтимос шармандамон накунен илтимос агар ки шумо ҳамин одам бошед мусалмон бошед бас кунед бародар бисёри одамо дӯзах меғалтанд аз сабаби замон аз сабаби бадгӯӣ ин ҳадиси пайғамбар ҳастай биёвем бихонед ақла кор фармонед ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ